ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат сурат маълумот шуд дар номери имо ва мо рекремо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад дӯстони азиз кемриҳои арзон ва мошинои вектора ва мошини астраҷи дигар намуд мошинаам ҳастанд ки аз территорияи Москва, Тоҷикистон пешкаши шумо мекунем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 161 сомонӣ. аз шумо хоҳиш ки навора то охираш тамошо кунен ва видеонавори моро силкаша дар васаб имо подписаш кунен. марама навора сар мекунем рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад бадрон Opel Zafira ҳастад ки соли 2006 солае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ. объем мотораш 1.16 клапана, коробкаш механика, сайсани мошин бадрон нахадвай. мошини хадавои кадагии 100%, балон мега дута пеш мега нав ва ду балон мега ақиб средяне ки дута дискаҳои престижа дорад. документош 5 моҳи дига, раднӯи краска, салон тоза. мошин дӯстони азиз нахадва аст, омада бинен. ин мошин бадрон дар территорияи Москва, Одинцовский район гуфтага аст соҳибшане ки дар Россия қарор дорад. Москва яъне Одинцовский районда қарор доштааст ва нархша меган 200 000 рубл бо конкретна арзон мешавад. вариантҳои алиша ҳам ҳастанд. ягон замини фурӯшӣ аз Тоҷикистон бошад меган алиш мекунем ё ки ягон мошинам бошад алиш мешавад. ба мошини Тоҷикистон бода алиш мешавад ё ки ягон участка замин аз территорияи Душанбе ҳамин Тоҷикистон обшим ё ки ягон заминаи хона аз тарафи Москва бошад меган алиш мекунем. сета вариантҳои алиш аз Москва, аз Тоҷикистон мошин ва хонакатӣ. хоб рақамошон ҳаст позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст дорад. мошин дар Москва яъне ки Одинцовский район Opel Zafira. марамат занг занед. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бадрон Opel Astra ҳастад ки светои серебристӣ. соли 2006 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин бадрон беҳтарин. электропакет, 7 моҳи дига ҳуҷҷат, 4 диска, 4 балонаи 85% бадрон. яъне балон ҳолати кода 4 диска электропакет дорад ва дӯстони азиз балоншам навай. пачка нев як 90% ҳаст. обшим мошинча мега тозака хелае ки дасти як одамда гаштагай. такси гаштагӣ нест. мошин мега фақат барои кори оилавӣ ҳамин хел рафта омадаги аст, яъне кори хонагӣ да. ягон меҳмонӣ мераванд ҳамин хел ҳай мекунанд мераванд фақат барои кори хичон. дастфирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 43 000 сомонӣ бадрон бо арзона мешавад. ин мошин бадрон дар ноҳияи воседа қарор дорад ки ҳамин бампери ақиб мегад камтар мегад якҷош сарапина дорад. ягон чи намедорад ягон санг задаги чаре ки камтарак ҳамин ақибаш як бамперш мегад камтар сарапина камтарак ба хайрай. вариантҳои алиши ҳам дошта ягон караванои простой боша мегад алиш мекунем. кадоми шумо агар камхали караванои простой дошта бошед барои алиш кардан дар рақамошон алиш мешавад. кадоме ки сумка дорад 43 000 сомонӣ бо арзон мешавад. мошин дар восе марама. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бадрон Nissan X-Trail ҳастад ки соли 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. Nissan X-Trail. моторш 2 литра, коробкаш механика, сайстани мошин бадрон беҳтарин аст. мошин мегад газ евро 4, танировкаш мега 7 моҳи дига, документош обши мегад ҳаста бадрон ҳуҷҷат ва документ дорад. 4 балон мегад пачка, мотор, коробка ҳамаш вагони. мошин мегад салон тоза, электропакет, кондитсионер, раднӯи краска, кожини салон. ҳолати мошин мега беҳтарин бадрон азиз ки ягон камбудӣ надорад, ягон пусидагии сарапина надорад. ин чӣ хеле ки салони мошин чӣ хеле тозаак аст, яъне ки ҳамин бардо солошон 2001 мошине ки ҳама ҷош кор мекунад, ҳама чиз доранд. дастфирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ боз арзона мешавад. арзон ва муомилаи хубаш мегад танҳо дар назди капоти мошин
این ماشین در دوشنبه پایتخت قرار دارد. نیستان اکسترا 2001 سال بنزین гази еврочор мотораш 2 экономни. Марҳамат дигар маълумоту пураш аз ҳамин рақамҳо гиред дӯстони азиз бо арзон ном мешавад ва маълумоту бештара худашон фаҳмода метавонанд. Марҳамат. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Vectra аст ки соли 2006-1993 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литри простои коробкааш механика сайстари мошин бадром нахадвай. мошин дӯстон як даст гаштага мегӯяд соҳибшон сайстенаш мегӯяд нахаду, ду та балон мегӯяд навай, ду балони дигаш мегӯяд средняй. ҳуҷҷат не ки бучтага ҳуҷҷат мекунем. салон тоза, радной краска. мошин мегӯяд як даст гаштага аст, мотор беҳтарин, дигар мотораш 100%. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисо, шаҳраки шарора, кӯчаи суғдиён гуфтага аст. соҳибшон мошин бадор обшим дар территорияи шаҳри ҳисор дай ва нархша гуфтасам 20000 сомонӣ бо конкретно одамони харидор да арзон мешавад. 93 сола ки неки сайстенс мегар ранги солҳои 94-95 бадрон мошинча нахадвай. хай ягон маълумотша хоҳед фаҳмида дар рақамошон аст мегафон кор мекунад, дигар маълумотша гирен. одамоне ки наличи сумка ду мегирад арзон мешавад. Марҳамат зангзани 23 та гуфтасам савдо дорад. агар шумо чунин мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон чи барои фурӯхтан барои эълон кардан бошад, марҳамат сурат ва маълумотша дар номери имо васаб рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки имконият бошад ҳамин навори моро через программаи VPN тамошо кунем, барое ки барои мо хеле ҳамин чиз муҳим аст. бо программаи VPN скачат карда баъд навора тамошо кунем. лайкора гузорем ва навора подписаш кунем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daiwa Nexia аст ки дар кузофи хечбекаш соли 2006-1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литра, коробкааш механика, сайстари мошин бадрон нахадвай. мошин 4 диска, 4 балонаи 80%, салон тоза, хоб магнитофон дорад. мошинча бадрон обшим нахадвай. ягон маълумотои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан дар рақамошон занг зада мепурсен. хадавӯшам боли бинед ки нашод ҳуҷҷат ва пӯшидагиш ягон чи нагуфтиянд. мошинча мегӯяд тозака мегӯяд хай дастрошно мегӯяд сум дар кора мефурӯшад бо нархи 8500 сомонӣ. ака чанқа арзон мекунам ки ин наша ягон чи гуфтагӣ нест барои одамони конкретна харидор. хай бо ягон сум мумкин арзон мекунанд. мошин дар душанбе 8500 сомонӣ. рақамошон мегафон. илтимос кардага каси соҳибшон ки илтимос кардиан ки беҳуда мегӯяд занг назананд, фақат одамони харидор тамос гиранд. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ВАЗ 21099 аст ки мошинои советский молодежни. соли 2006-2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 инжектора, коробкааш механика, сайстари мошин бадрон нахадвай. мошин салон тоза, 4 диска, 4 балонаи 60%, мошинча бадрон нахадвай. кам будиша нагуфтиянд. ягон вариантҳои алишам бошад мегӯяд пешниҳод кирда мегӯяд алишам мешавад. бештар маълумотои пурра мегӯяд тариқи телефон ва нархи мошина мегӯяд 7500 сомонӣ. дӯстони азиз боз арзона мешавад. 7500 сомонӣ аст бо арзон мешавад. ин мошин дар территорияи душанбе пойтахт қарор дорад. кадоми шумо мехаред ягон варианти алишӣ дошта бошед, рақамошон тисел аст, маълумот чизи худтона вариантҳои худтона пешниҳод кунед. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва ба шумо чӣ намуди мошине ки лозимае дар комментария нависед. мо мошинаи гуфтагии шуморо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст бадрон Opel Astra J аст ки дар кузофи хэтчбек седан соли 2006-1998 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин бадрон беҳтарин. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, 4 диска, 4 балонаи 80%, радной краска, салон тоза, мошин мегӯяд нормалния мегӯяд срочно сум дар кора. тоқа суми холӣ мегӯяд алиш палиш намешавад. яксола ҳуҷҷат срок кардагия, яъне ҳуҷҷат дорад. дастрошно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ бадрон ки боз арзон мешавад. 98 сола 38 таш мегӯянд бо арзонтара мекунанд ягон одами харидори конкретна. ин мошин дӯстон дар хуҷанд қарор дорад ва рақамошон аст тисел кор мекунад. кадоми то ки мехарем бештар маълумотша аз соҳибашон мегирем.
دوستان عزیز بازم تکرار میکنیم عذر زیاد که برای ما خیلی مهم است که اگر که شما در چنین رکلام‌ها باشه برای فروختن اعلان نمودن خانه های زمینه کوارتیر فنا دارد سرعت معلومات در واتساپ ایمیل ما رو کنین ما در ویدیو آینده فروشته میگذاریم. هشتم ماشین فروشی نوبتی از بادرون تویوتا کمری هستند که سال پرویشش 2007 سال که بنزین است هر دوش کار میکند. آبی موتورش 2.4 لیتر کارابکاش اتومات سیستم ماشین بادرون بهترین است. کانسنر توزا کار میکند. الکتروپاکت مانیتور زدنی کامera 4 دیسک 4 تابلوی پچ کامera صاحبشون. ماشینچه میگه نخدو رادیو کراسکا سفید حالتش بهترین است. یگان معلومات ایلاگی باشه طریق تلفن فهمونده میگیرین یعنی فهمونده میتین و خودتون پرسیده میگیرین. تا سومی خولی میگد علیش پالیش نمیشود. نرخ ماشین میگه 78500 تومانی گفته سیم نکی نشد ارزان کردن چند میکنن این نشه نگفتن ممکن است 500 میگه 1000 صبح چند ارزان میکنه یگان چه گفتگی نیست. ماشین در دوشنبه عین حال قرار دارد و چخلکتو نرخش 78500 تومانی. رقمشون مگافون است فقط آدمانی خریدار میتونن تماس گیرن. ممکن بسیاری بعد کمتر ارزان کنن فقط برای آدمانی خریدار میگد تماس گیرن بیهوده میگد ناراحت نکنن. دوستان عزیز چی معلوماتی که صاحبشون پیشکش کردن و پیشکش شما کردیم کدومتون که میخرین بیشتر معلومات چه گیرین. در این مورد نوار همین ماشین فروشی بود که پیشکش نکردیم. تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.